ҷасади 6 шаҳрванди тоҷикистон ки рӯзи 6 август дар садамаи мудҳиш дар вилояти ризани русия ба ҳалокат расиданд ба тоҷикистон фиристода мешавад сафорати тоҷикистон дар русия садамаи пурқурбонӣ бо ширкати шаҳрвандони тоҷикистонро зери назорат гирифтааст бинобар иттилои масъулини сафорат айни замон масъалаи интиқол додани ҷасади ш шаҳрванди қурбоншудаи тоҷикистон назира насринова гулдона насринова абдуллоҳ саидов валиҷон маҳмудов ислом халилов фирӯз мулоев ба тоҷикистон бо мақомоти русия ҳамоҳанг карда мешавад ҳамчунин шаш тани дигар аз ҷумла раҳмон аҳмадов файзалӣ атоев фурқат баротов самандар алиев ки дар пайи садама ҷароҳат бардоштанд дар беморхонаи минтақаи шатский ва дуи дигар аз захмиён дар дигар бемористон бистариянд ба қавли афсарони идораи умури дохилаи вилояти ризани русия дар садамаи маргбор дар ноҳияи сасовои вилоят субҳи барвақти рӯзи 6 август рух дод мусофирбари муҳоҷирони тоҷик ба мошини тайота ландкрузер бархӯрдааст дар натиҷа ш нафар ҷонбохта шаш каси дигар бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар беморхона қарор доранд